Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, имрӯз мо видеомуна оғоз мекунем аз Корвон, аз тарафи Тилобозор рафтум дарвоза. Магазини рақами чанда чмо? 61. Магазини рақами 61 биёед. Магазинои калони хушрӯ, беҳад куртои хушрӯви Туркия ва Гуанҷу доранд. Оз якта ба якта нишон метиҳем, ламиражошон оригиналаи ҳамаш қариб. Ина марҳамат, ина новинко. Ино чанда? Ишаймая. Ой, пакети мара қариб мебурда. Ино чанди? 350 сомон нархи донаш. То размери 60 дора. Ино якум сортоянд дӯстони азиз. Ина сангчоошон аз наздик бо нишон метиҳам, то ин ки бинед. Оз дуюм сортошам ҳастай ва ёшам навора то охира тамошо кунед, мебинед улушам ҳаст. Инчунин намхе балши меркаяна ино. Ино чанди? Подклад дорам аз размери 44 то 54 ҳастай дӯстони азиз. Ина марҳамат, бисёр рангои хушрӯ. Якча қафоша мумкина нишон тиҳед. Қафошунам ино хушрӯай бинед. Ина марҳамат, дар кор шавад, нависед. Касе опту мегира бо арзон мешава. ин нархое ки айни замон шумо мешунавед, нархои донае. Ина қафош, рангошон беҳад рангои хушрӯ, сангчоошонам тоза, якум сорт ҳаст. Инчунин ана ин намудо, ана ин моделои фасон. Ина марҳамат, ин ҳам якум сорт дора, ҳам дуюм сорт дора. Ина бине чӣ хел хушрӯ. Вай ана якум сортош 450, 500, дуюм сортош 350, 450 якум сортош. Набинед. То размери чандаи? 30? То размери 58 будай. Ана ино чанда? 450 сум оригиналша. Иям якум сорту дуюм сорт дора дӯстони азиз. И фақат размерои калон монда буда дӯстони азиз. Размериш чанда? Трикотажи ғавз аз 44 то 58. Нархиш чанда ира? 450 сомон нархи дона. Ина марҳамат. Ина чанда? И чанда? Халати новинка аз 44 то 54. Нархиш чанда? Нархиш 450 сомон. 450 сомони. Ина марҳамат, бинед чӣ хел халати хушрӯ. Метавонед дархост кунед. Доставка дорем. Дарозош бепоча ая? Дарози бепоча шаса ҳамин нарх. Майлаш. Раҳмат. Инаи кирта чанда? Кирта балшимеркай. Балшимерка ва 400 сомон ая. 400 сомон ва мираш. Ду ранг дора. Бардови дора. Ин то размери 64 размер аст. То 64 балшимерка будиян дӯстони азиз. Ина марҳамат, дар кор бошад балшимеркаям дархост кунед, доставка мешава. Инаи чиченко чанда? 400 сомон чиченка. Арзонтар кардиан, қиматтарак дидам. Се ранг дора. То размери чанда чиченка? Чиченка то размери 50-52 монда. Маламеркай. Кантарак уския духтошон. Фаҳмо. Ана ай чанда? Ламиражи фасон. 400 сомонай. 350 сомонай. 350 сомон. Инам размерои ай 350 сомон. Размери майда мондагай, 44, 46, 50 мондагай. Ана бардови светаш размери калон мондагай. Най бардов размери калон ҳаст. Яке агар дар кор бошад нависед. И двоёшона якум сортошай дӯстони азиз. Оз дигар чизорам нишон метиҳем. Вилвет
чӣ тавре ки медонед ин сезон беҳад мода шудагиай вилвет анаузи стилои навош вилвето бина чӣ хел рангои хушрӯ ино нархошон чанди оптовиш 300 сомон 300 сомон оптои бохонтар арзон мешавад чор ранг дора бо не хак сетам дора донаш чандай донаш 350 сомон нархи донаш ина марҳамат то размери чандаи то размери 44 54 ай якам тарак ускед 44 54 вале духташ намхе чиай ускед достони азизам мишам аҳмияти худаш притальниай анаи халатхои новинка ина ду розош ба ина ливитонш омадагай новинка на халати калташ ина нархош чанд будан я бори дигар такрор кунед халато инаи калташ 450 сомон ай 450 сомон ливитонш омадагай луивитонш фасон мумкина я бори хел нишонтие на иш аҷоибо размери калониш чандай калониш 54 то размери 54 доштай аҷоиб фасон бамбукош чанди ина марҳамат инаи бамбукшай 450 сомона нархи донаш аҷоиб хушрӯ сангчош ҳамаш тоза якм сорт то размери 54 ҳастай метавонед ки нависед доставка дорем иш серия баъд ина рангои сиёҳ дора баъд инишам новинкая гулша бинед чӣ хел хушрӯ шам аҷоиб то поёна хе блеск дора на иношам нишонтием ин тараф чандай ина ино халато афаҷон дон нам дора турецкиёш 800 сомон ай инош туркия ҳамин нусхаҳо туркиёшам будай дӯстони азиз 800 сомонӣ ана марҳамат агар дар кор бошад нусхаи гуанҷу бориш ё ин ки туркӣ шумо метавонед интихоб кунед дӯстони азиз иҷада ҳаст бо ламиражои арзонтарак ин нархи донаш 220 сомон будай иноям ламиражои фасонай чӣ хеле ки медонед дар бозор аз занамин 130 сомон сар карда шумо пайдо мекунед ламираж вале ва ё аз рӯи сифат аз рӯи мисол намин дизайн фарқ мекунанд аз якдигараш на сангчош инчунин дариҷа 220 сомон анамин намудо то размери 52 54 и то чандай духтара то размери 58 будани ки маламеркам намин чиз ламиражо қариб ҳамаш ҳами хеланд ҳамеша ҳангоми харидорӣ ба назар гиред ки камакак чӣ меистанд притальни меистанд размерои мисол агар шумо 54 гирифтед свободно намеиста агар ки хоҳед ки кушоти хушрӯ иста ҷои 54 да 58 интихоб кунед хулосам хе бинед чӣ хел гулакои хушрӯ дора қисми болоям ҳам хелай дар қисми болоям ҳам хел ламиражои фасон иноям 220 ака аҳа анаи тарафам ҳамаш 220 сомонӣ дӯстони азиз ина марҳамат 220 250 нархушон дӯстони азиз иҷада бо ҳаст ламиражои распродажа ино нархошон нархи донаш чандай ина донаву оптум 150 сомон беҳад фасони хушрӯ бинед ино бисёр размер мондагӣ нест барои ҳавай распродажа кардагиам ламиражои наму 220 сомон нашуна и халадокоям размер кам мондагия размери майда мондагия 300 сомон нархи донаш нархи донаш дига дона сезон киши дига яхна ҳам хеле ина марҳамат инаи ламиражо дӯстони азиз аз мо агар харидорӣ кунед 130 сомонӣ бинед доставка дора размерошон то размери 54-56 вале маламеркам ами ламиражо қариб ҳамашам хеле маламеркае бинед
агар ки гирифтан хоҳед нависед. Иҷо одам бисёра растига камакак ноқулая навор кардан. На ин тарафшам ам ино размер мондагӣ нест, раскладага шудагиан. Размерои майда бисёртар мондагия ино.